Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзи ҷумъа. Қарор дорем дар молбозори шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа, ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф. Навор кардем говҳои гӯсоладор, молҳои майда, қушқору така, гӯсфанд, баъд буқо барои бастан, буқои калон, ҳамаи намуди мола ба қадри имкон навор кардем. Видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед, яъне подписаться кунед, яктаи лайк барои пешрафти канал. Дутта буқачаҳои симентал, буқачаҳои ширхӯр, нархҳошон баланд, яъне ки ягонта ҳавасманд боша, марҳамат. Бия сарша бардор. Тоза сименталам. Мана раҳгардӣ. Иш калонтара, иш майдатар. Да, қафошам бинед. Мана гови гӯсаладори маҳаллӣ. Нархаш 13,000 боз савдо мешавад. 10,500 бозор кардааст. Гуноҷин гусолаш якумзой, ба гуфти соҳибиш якумзой аст. Гусолаш гуноҷин саҳару бега 5-6 литр шир дорад. Савдо шид инаи гов. Гови ё сеюмзой, ё дуюмзой. Гов ёш. Даҳаним харидай, 200 сум болои як касда бита гуфта, вай розӣ нашуда. Короче, роз гусолашам нишон метиҳам. 200 сум болои нагирифт як кас. Даҳаним харидагиа. Манаи гусолачаш. Гусолаш мудда. Саҳару бега 5-6 литр шир. Мана якта гови маҳаллӣ савдо шид. 8650 сомон. Гусолачаш мурда будааст. 8650 сомон ҳозир савдо шид. 200 сум болоӣ метун гуфтестам. 200 сум болоида мефурӯхтам. Ина бояд дига гови арзон, гусолаш мурда, якумзой. Якумзой, а? Якумзой. Саҳару бега 3-4 литр шир дорад, 9000 нархаш савдо мешавад. Бозор 7600 сомонӣ нарх карда. 3-4 литр шир дорад саҳару бега. Агар рақами телефон бития, мемонем. Натия бехафагӣ. Савдо шуда боядта гови гусаладори ёш. 10400. Қушқораи ахта 1450 сомонӣ савдо шудааст. 8 дона ё 7 ё 8 та. Ҳамаш ахта. 1450. Мана бузғолаҳо, сета бузғола ҳар сеш нар будааст. Такача. 400 мегам муомила дора бо бозор нархи конкретни накарда. Серко. Серко куҷо? Айзғирчи. Муминобод мана. 2300, 2400. Мана иша калониша. 2200 ози карда. надодааст, якташа 1950 карда. Наиша надодааст. Сергои Муминободу Панҷакент аралаш будааст. Аввал чӯпона бинем. Қанча? Qilyapman. 1350 карда истодаем. Ҳардушон. 1600 гуфтеста. Шобара гаравти. Марҳамат. 1350 бозор карда. Ана шогирдора бинем. Аз Залвойда. Qanchadan qo'ylar? Ha, 14dan 1400. Moloy garantiya. Mana гӯсфандои буғузу қисир аралаш 1600, 1700 кӯтара ҳамаша як ҷоя карда иста мега. Ҳозирашта савдо напухта. Гӯсфандои ҳам миёнсол, як дута пирошам ҳаста. Онаиш пиртарай, онаиш миёнсол, рангшам маълума. Онаишам миёнсола. Буғузу қисир аралаш 1700 саҳар кардааст, 1600 ози пурсидаиста. Гӯсфандои чивалан каседа интересный 1350 харидааст. Ҳамаша. Пеши пеш 23 25 кило гӯшти тоза гарантия додаиста. Ай 20 то 25. Ҳамаша фарбе кардагиам мега 1350 харидааст. Мана соҳибаш. Пай калон 20,000 мега нарша савдо мешавад. 17,000 бозор кардааст. Барои подписчикое ки буқаи калон пурсида будем, 520 кило буқаи Карпат 23,000 гуфта истодагиай, 18,000 бозор кардааст. Килобаркаш 35 пурсида надодааст ҳозирашта. 35 килоша 35 пурсида килобаркаш ҳозирашта додагӣ нест. Моли Калхузобод Гулистон аст. Қара бинед. Бояд дига буқаи калони фарбе. Ирак тарозу мондагӣ набудааст. 18 гуфтаи шудагиай, 13,000 бозор кардааст, додагӣ нест айнаки. Я моли Гулистон ам, Калхозобод. Буқаи фарбе. 4000 савдо шидай, наиш 33 савдо шидай. Чор наиш 33 ва иш 4000 савдо шидагай. Харидор ҳар душа якҷоя 8000, ҳар душа 4000 кардаиста, битег мегӯяд наметавонад. 9000 мега ҷои пулгириш. Ҳар душта 8000 додаиста намета. Ана дутта буқача савдо шидааст. Буқачаи майда майда наи бачаҳо қапида шитагия. 4700 харидааст ира. Ира 3300 а? 3300 наи сафедиш. Куям сарша бардор да. Худат намеёй, сарша бардор. Ин аст сарош. Ана наи буқачаҳо короче. На, роҷинча барои молкунӣ 4600 бозор кардааст. Баланди баландиш. Пародаш хушрӯа.